ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 19 феврали соли 2022 1000 рубл 149 сомонӣ, $100 1130 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 16та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд, не ки агар 18таям бигем хато намекунем. нархҳо аз 25000 сомонӣ сар мешаванд. хонаҳо дӯстони азиз бениҳоят бисёранд. якхонага, духонага, сехонага, ҳавлӣ, замин хонаҳо мешаванд аз ноҳияи Кушониён, Вахш, Ҳисор, Ваҳдат, Фархор, Рудакӣ, шаҳри Левакан, аз Бохтару Хуҷандам ҳастанд, лекин аз ҳама бисёр аз шаҳри Душанбе ҳастанд. вариантҳои хуб бисёре. барои ҳамин ҳатман навбора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар корай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 3 сотиқ замин, 6 дар хона, ҳавли 4 этажа мебошад. дӯстони азиз, 4 этажаш мансарда, евроремонт кардагиай, дар гардиши донишгоҳи молия ҷойгир аст, тарафи ҳаловат, гипрозем мебошад. об, свет, канализатсияи шаҳрӣ, ҳуҷҷатош тайёр. нархаш бошад 1,596,000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран WhatsApp доранд. ва дӯстони гиромӣ, соҳиби ин ҳавлӣ боз дуюм хона дорад. ҳозир сураташ меброяд. сурати дом мебошад. доми 3 ошёнага. хона дар дуюм ошёна ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ бо чизош фурӯхта мешавад ва нархаш бошад 300,000 сомонӣ. тарафи церквда ҷойгир аст, назди мактаби 50. марҳамат дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран WhatsApp доранд. ҳар дуи хона аз як одам мебошад. занг зада маслиҳат кунед. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён, деҳаи Сабзавод, мактаби 23 дар наздикии замин мебошад. 16 сотиқ замин ва нархи 1 сотиқ заминаш $2200 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. айбозори ҳоҷи шариф 3 километр дурай лави раҳи асфалтай. поёни замин бошад канали Овай, хулас ҷои хубай. айцентри Бохтар 4 километр дурай то замина бошад раҳи асфалтай. марҳамат дӯстони азиз, ин заминро метонен ду касам харен 8 сотиқӣ. марҳамат. нархи 1 сотиқ заминаш $2200. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, Зарнисорда, 9 сотиқ замин, 7 дар хона, бо тамоми шароиташ фурӯхта мешавад бо нархи 550,000 сомонӣ. бо тамоми ашёҳои хона алишам мешавад бо квартира. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. нархи хона бо савдоам дорад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, дар Уртабуз, кӯчаи Сарчашма, 7 сотиқ замин, гирдинавош маҳкамай, битони хонарам рехтагиай, 4 дар хона, як халидори дароз. нархаш бошад 130,000 сомонӣ, бо договорам мешавад. замин документош 100%. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, соҳибаш мегӯяд ки нашоти об, свет ҳамаш ҳаст ва рақамҳои Россия бошад WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. худи дом аз 4 ошёна иборат мебошад. соҳибаш мегӯяд ки об, свет, канализатсия шаҳрӣ назди автоцентрда ҷойгир аст. ҳуҷҷатош тайёр назди таксиҳои Кулобда. хона падъабой тайёр кардагиай ва нархаш бошад 225,000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран WhatsApp доранд.
ва дӯстони гиромӣ, соҳиби ин хона дар ҳамин дом боз се хонагаам доранд бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. Хона коробка мебошад, яъне беремонт, об, свет, канализатсия шаҳрӣ, ҳуҷҷатош тайёр. Нархаш бошад 255 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, занг зада пурсон шавед, аз номи канали Dom DJ гап занед. ва боз хотиррасон мекунем ки соҳиби ҳардуи ин хона боз ду таи дигар хона доранд. якташ ду хонага дар Саховат бо нархи 245 000 сомонӣ, як таи дигараш як хонага бо нархи 140 000 сомонӣ. марҳамат, ҳамаи маълумотро метавонед аз рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастак занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, ремонташ нав мебошад. ҷойгир аст дар кӯчаи Темурмалик, ду гардиши геолог назди роҳи Калон. нархи хона боз савдо мешавад, ремонташ навай, ҳама чизша ай нав кардагиай. нархаш бошад 285 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, Багара, Ленинград. пеши мактаби 19 дар ҷойгир аст. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, як калидор. хона шкатурка кардагиай, падъабой, медрои, краска мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. об, свет ҳаст, то дари хонара ов мия, оби тоза. срочно сум дар кораи соҳибужда барои ҳамин мефурӯшанд. документош 100%, одами харидор боша, муомила мекунем. хона ҷойгир аст дар ноҳияи Вахш, дӯстони азиз, ва нархаш бошад 100 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат, аз номи канали Dom DJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор назди Мухоб. 3 дар хона бо верандаш бо времянка дорад. баня дар даруншай, 7 сотиқ замин ва нархаш бошад 270 000 сомонӣ, бо муомилаам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои Россия ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. аз павроти аэропорт, аз ҳамун домои нави зебо хона хоҳиш кардан. марҳамат, леки пешакӣ огоҳ мекунам ки дар ҳамин минтақа нархи хона бениҳоят баланд мебошад. марҳамат, як хонага бо масоҳати 49 метри квадратӣ шуморо метавонем ба ду хонага табдил диҳем дар сеюмо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар гардиши аэропорт. дом тайёр мебошад. ҳозир сурати дом мебурад, дӯстони азиз, ҳамин дом мебошад. нархаш 379 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, Шайнаки Мулогадо, деҳаи Чортепа. 12 сотиқ замин, 5 дар хона, ҳамаи ҳуҷҷатош 100%, боғи мевадиҳанда дорад. об, свет доимӣ ва нархаш бошад $70 000, бо арзон ҳам мешавад. раҳи хона ба тарафи гаӣ мебошад, гаҳии шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои 41 407 11 ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Левакан, пештара номуш Сарбанд, маҳаллаи Штурсанг, дача лаби дарё мебошад. 15 сотиқ замин, 3 дар хона ва нархаш бошад 300 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. документош 100%, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои Россия ватсап доранд. марҳамат, дӯстони азиз, замини хона бениҳоят калон мебошад ва лаби дарё аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар 8-умо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар
бывши бозори Ҷалҷам. Нархаш 203,000 сомонӣ мебошад. Айни ҳол дар ҳолати катлабан қарор дорад. Бояд дома соли 2024 супоранд. Дом 16 этажа мешавад. Чӣ хеле ки мебинен, як хеле жилои комплекси калон месозанд, аз чанд дом иборат мешавад. нархаш чӣ хеле ки гуфтем 203,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад, лекин пешакӣ огоҳтон мекунем дӯстони азиз ки хона дар ҳолати катлабанай. Барои ҳамин пеша харидан ҳатман хушракак бо аҳли оилатон фикр карда харед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. Духонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар якум шонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад ва чӣ хеле ки мебинен бо замини назди ҳавлигӣ ҳам ҳастак. Нархаш 270,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. Духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои навастройка. Хона ремонт дорад. соҳибаш мегӯяд ки таъмири аврупоӣ дошта, ягон камбудӣ надорад. нархаш 220,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. се хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар политехникум, доми арматур завод. нархаш 320,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш 240,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.